Бардор ҳамада салом алейкум. Имрӯз гап мезанем дар бораи давлате ки мардош беста ҳатто заношам хизмат мекунанд ва дар оҷа хизмат 1 сол 2 сол нест, балки 10 сол. Знаете что? Меня во всем этом такой маленький моментик смущает. Какого хуя? Касе ки агар угадад кард ки ман дар бораи кадом давлат гап задистам, молодец, дар комментария бинависен. Касе ки агар намедона ин маълумот ва дигар маълумотҳои даҳшатнок дар бораи ин давлат дар ин видео гап мезанем. Ва дӯстон, чун ҳар вақта ссилкаи дар комментария видео закрепид кардагиай танҳо барои одамое ки варзиша хуб мефаҳманд ва во имконият метаҳад ки дар бурди ҷангуаро ё ин ки бозингаро сумкор кунанд. Ссилка дар комментария закрепид кардагиай якум комментария. ва бардор чӣ хеле ки шумо медонед, ман компанияро дар шумо пешниҳод мекардам ки грин карта шумо дар ёрдам мета гирифтанда. ва дӯстон, як чиз дигара фаромӯш накунед ки ҳозир дар ҳамин компания барои оформит кардани документҳои шумо скидка рафтеста, яъне ки 50%. бале хиди грин карта и бесума, яъне ки бесум шумо имконияти шаҳрвандии Америкаро метавонед қабул кунед. И одамое ки шумо да кӯмак мекунанд барои документотона подават кардан, албатта ё ҳақ хизмати худшона мегиранд. Ҳамин ҳақ хизматшонда 50% дига скидка рафтеста, барое ки ҳозир уқа вақти ҳам намондай, рӯз дига ҳану шумо шанс дорен аями рӯзи баромади видео ҳисоб кунед ва дӯстои компания барои гирифтани виза ҳам шумо да кӯмак мекунанд. номро дар рӯи экран метавонед бинависед. Сам по себе ҳаёт дар Северная Корея хеле даҳшатнок аст. Не ки мас ҳаёти одамои ҳарбӣ слишком безибтарак аст. Имрӯз гап мезанем именно дар бораи ҳаёти военё дар Северная Корея. Ва касе ки агар интересни боша фаҳмидан дар бораи ҳамин давлат бо ягон фактҳои дигара дар комментария бинависен. ва як занаки гирехтагӣ аюҷа история хича нақл кардагӣ. Хеле ҳам история даҳшатнок аст ки ҳаёти зан чӣ гуна мегзарад дар Северная Корея. Интерес набошад дар комментария бинависен, насиб ҳатман дар ин бора видео мекунем. ҳолати военё одамое ки хизмат мекунанд дар Северная Корея хеле бадай гап дар сари он намерава ки средства намераса барои нигоҳубин кардани ё мераса. Неки сарвари ҳам давлат кори якумин дараҷа ҳисоб намекунад нигоҳубин кардани солдатора. маълумотое ки дар ин видео бародаро тамошо мекунед, маълумото то соли 2018 барои чӣ ки маълумот аз Северная Корея гирифтан хеле ҳам қинай. маълумотое ки мисол дар ин видео шумо мебинед, одамое гуфтагианд ки аюҷа тонистан гирехта. ва баъзе вақтҳо агар ягон видео кунем, бисёр бародаро мегӯянд ки чӯ ба ин маълумотҳоро дар телевизор нишон наметаҳанд. бисёр чизҳоро бародар дар телевизор нишон наметаҳанд. ин гапҳоро назанем дар бораи телевизор. дар маълумотҳои то соли 2018 одамои хизмат мекардагӣ дар Северная Корея шуморашон 1 миллион ҳам зиёд буд. одамое ки дар запас, военёе ки дар запас истодагианд 6 миллион. агар ки дар дигар давлатҳо боша интихоб дар одам ки бикунад хизмат ё ки не, бале бардорам хеле ҷо ҳастай. дар Северная Корея нест и хел ҳақ. ҳар як шаҳрванд бояд хизмат бикунад. бале агар ки ягон причинаи сахти бад надошта боша. ва баъзе маълумотҳо общи солдатҳои ҳамин давлат, яъне ҳам хизматкардагӣ, ҳам запасбудагиёш 7 миллион зиёд аст. агар хеле фикр кунем, ин давлат бояд хеле давлати бақувват боша ки ин қадар солдатҳои тайёр дора, одамое ки ҷанга тайёранд, тамрин кардагӣ ҳисоб кунем. агар не ки ин хеле нест бародаро. барои чӣ? барое ки условияи хизмат хеле бад аст. басанда ки ҳамин солдаторо ягон шиқати бар шиқати сахти бад будавӣ ё ин ки сахти бад вағаз кунӣ, тамом, мумкина аяш браво. состояние организмшон, саломатишон хеле бад аст. барои чӣ ки питанию сатҳи зиндагишон дар хизмат хеле бад аст. мардо дар оҷа 10 сол бояд хизмат кунанд, зано боша, зано хизмат намекунанд, не, зано 7 сол. Как такое возможно? мумкин оз баъзеҳо бигӯянд ки хай бираванд бихонанд, хизматшон набаранд. як шанс аст дар одамое ки мехонанд. аввал мехонанд, буд мекунанд, баъд мераванд хизмат мекунанд. Пиздец. зури на ҳама одам мераса барои хондан аз ҷиҳати молиявиш. ҳамин хотир бисёри ҷавонҳо дар оҷа мактаби миёнаро буд мекунанд, сразу хизмат мераванд. барои чӣ ки роҳ дига надорӣ, палубому мераи хизмат. ҳамуқа ки ҳам ТЕЗТАР ҳам 10 сол бигзара фикр мекунанд, ҳамуқа хубтар аст. ва фикр кардем ки яъне ки одам бихона нахона фисёравано шанс надорад, мерава хизмат мекунад. не бародар, барои одамои мехондагӣ хуби типа ба худшон кардагӣ, яъне ки учёниё агар хондагӣ бошанд метавонанд ки хизмат накунанд, 3 сол хизмат кунанд, а бакалавр 5 сол. гишнагии сахт ҳама вақт қади солдат ҳаст. як амраи мустаҳкам шай ки ура кидат намекунад. яъне ки хӯрокаи солдат дар оҷа як чанд
карточка дар рӯз. Барое ки бо байнда организмот исташати бад нашава, маи бад нашава, мисли дигар давлатҳо ҳам уворам байнода ҷавоб метан кам браван хонашон, ҷавоб бигирем, тез хона бирем. Барои оне не ки падару модармона бинем, хонагиёмона бинем, бештар барои ӯ ки бирем ягон рӯзам боша, хай ақлан хобмона бигирем ва ягон чизи нормале бихӯрем. Баъде ки солдат ба хонашон меояд барои дидани падару модараш, дар аср дамгирӣ камтар бо организмаш состар мешава, обратно бо мегиренура ба хизмат мебарад. Ва чӣ хеле ки гуфтем, дар як рӯз солдата дар хизмат як чанд карточка метан ва меша ҳолатое ки баъзеёда карточка намераса. Касе ки намераса метавона як чанд ҷигорӣ бигирад, ҷигорӣ хум. Ҳамин хотир солдатои Северная Корея ай солдатои Южной Корея як чанд сантиметр пастанд. Борикишон хай борикишона намегем, так хитон хит кардем. Ва бордоро на ҳама солдатҳо метавонанд хонашон рафта организмшона бо соз кардан, мисол личини кардан, ягон кори дигар. Ҳастанд ҳолатое ки солдат мемра дар хизмат ва ин кори редка нестай, постоянно ин кор ҳастай ва то ҳозирам рафтаистай. Бисёриё барои намурдан дыздӣ мекунанд, даст ба дыздӣ мезананд. А правительство боша ин корам медонад. Хеч хел намедонам. Ҳам хел условия таъмин кардагиам ва специальный отряд ҷудо кардагиам барои қабидани ҳамин хел дыздои гишна. Ва албатта касе ки званиш калонтар акай, ай худаш пастара роҳӣ мекунад дыздӣ. Ва агар ки ӯ бечора ҳечи дыздида оварда натона, ӯра наказат мекунад. Либос ҳам метавонанд танҳо байнода ягон рӯз хона бараванд, дар ҳамуҷа либоси нормалиро пӯшанд ва фаромӯш накунанд ки либоси нормалӣ ҳам вуҷуд дорад. Барои оне ки дар армия либосое ки вора мепӯшонанд танҳо дискомфорт ҳис мекунӣ. Анашоти пойафзол боша, пойафзол тинакай, зимистон хела хинакайдаву. Армия барои занҳо айдам бадтарай. Вора издиватса мекунанд, азоб метанд ва бисёр ҳолатҳо ҳарбиёе ки званиёшон баландтарай мераванд, даст мезананд вода. Мехапаншон. Хай фаҳмидем чӣ кор мекунад. Муроҷиат кардан ҳеҷ ка нест ки муроҷиат кунӣ. Барои чӣ ки ин корро ки мекунад? Худшон мекунанд, одамоиде ки бутони ҷалб кунӣ. Агар ки қувват нишон бидӣ, бо якбора бад мешавад. Як духтари гирехтаги ай Северная Корея мега ки ай сабаби сатҳи пасти питани, сатҳи пасти армия, мисол организми ҳамо дачиво афгор шудагӣ будае ки касали залона намешудаянд дигар. Ва ҳамо духтар нақл мекунад ки як генерал доим ӯра мерасид. Хеле даст намекапид, не ягон ҷа намекапид, не мерасидаш. Да ну нахер! Отец! Ты видел? Ва хайба дар бораи худи армия, дар бораи оне ки солдатҳо дар оҷа чӣ хел азоб мекашанд ва гап мезанем дар бораи оне ки ба ин қадар азоб, ба ин қадар соли ки дар оҷа увора 10 сол бардора ин шуткай фахшона дар оҷа мегзаронанд. Ин қадар муддат дар увора чӣ нишон метаҳанд? Ба фикрам Шаолин, Терминатор, ММАшник ҳамаи ҳамиё всё ваъдно мешавад дар ин солдат. Не бародаро, дар ин қадар муддат вора нишон метаҳанд истифода бурда бутонанд оружияра, дар ҳама ҳолат ҳушёр будан ва ай ҳамада муҳимаш итоат кардан дар лидер, яъне дар президентшон. Ане ки вазифаҳои баъзеҳошон хеле даҳшатнокай. Ҳама хеле хабар астае ки соли 2017 ҳимчин ин фармон додагие ки дар баҳри Зард мина партоянд. Баъдан об ин минаҳоро ба соҳил меора, дар натиҷа туристҳо мемиранд. Ба гуфти худи правительствои Северная Корея ин минаҳо бояд ки американцора мекиштанд. Дар натиҷа 110 одам ҳам истиқоматкунандагои ҳамуҷа ва ҳам туристҳо мемиранд. Ай ҳамада бародаро даҳшатнок шамияе ки солдатҳо медонанд ки ин минаҳо дар куҷоанд, куҷо мераванд ва барои чиянд. Не ки муроҷиат карда наметавонанд ва ягон чизам карда наметавонанд. Ай кор барои чӣ ки фармонай паправид ки иҷро накунад. Ва бисёри солдатҳоро ҳамин хел мазгиёшона шуштагиянд ки мисли террористҳо вори фикр мекунанд ки коре ки во кардаистанд беҳад кори хубай, кори дуруст кардаистанд. Но это не точно. Ва чӣ хел мозги вора мешуванд, дар ин хел гапҳои дурӯғӣ бовар мекунанд. Дар ин борам бисёр фактҳои аҷоиб аст. Агар бихоҳем дар комментария бинависем, гап мезанем ки чӣ хел не толка солдатҳоро халқшона ҳамин хел кардагиянд ки тамоми асталии давлатҳоро пас мезананд, ҳама давлатҳои дигара нол кардагиянд ва халқ ҳамин дурӯ фикр мекунанд ки ягона фақат давлати музурай пешрафтаай, прафай, асталии ҳама авноай. Солдатҳо ҳама вақт тайёранд ба оне ки любой вақт метавона душман ҳуҷум кунад ба кишвари ӯ. Ҳама солдатҳо бояд тайёр бошанд, ҳаёти худшона супоранд барои не ватан, не барои президентшон. Агар ки ҳолатш биёяд, ҷони худшона барои ӯ, барои ватан не, барои ӯ ай даст бутанд. Ҳатто бародарам хел кардагиянд ки халқи ӯ дар мурдаи президентшон
бояд ки гирья кунанд. И отдельно тема мешава бародаро, чӣ хеле ки мазгиора шуштагиян, чӣ хел вода дар хел фигниё мақсад чӣ кардагиян. Агар бихоҳен дар комментария бинависен, мекунем дар ин бора видео. Яъне ки бисёр фактҳои интересни дора Северная Корея дар асри 21 ихел кор ва чӣ хел ё бовар мекунанд, чӣ хел правительство тонистае ки ҳамаи халқша баранд кунад, дар ин бора видео мекунем бинависен. Албатта ки агар ин видеоро тамошо кунад. дар ҳар як част балнесаи худшон ҳаст, не ки дар оҷа на ҳама вақт соз карда метавонанд, барои чӣ ки балнеса ҳаст дору нест. Агар солдат ҷарроҳиш вазмин боша, бояд ки уда дору дар кор боша, ягон кори дига дар кор боша, ӯ бояд худаш оплатит кунад суми доруи худша. Чӣ ай тарафи давлат дар ӯ балнесаҳо тамоман ҳеҷ нест. Ҳаст бародаро спирт. Ва агар ки военни дариҷа ай ягон захм, ягон ҷарроҳӣ, ягон короче военни агар бомбра, ягон кас оилаи ӯда на дастгири рӯҳӣ мекунад, на молиявӣ, яъне ки ягон компенсатсия ҳеҷ нест. Танҳо як сертификат оиди сроки хизмати ӯ метавонад тамом. Солдатҳоро дар армия фақат ёд метавонанд ки хунсарду дилсанг бошанд. Ҳамин хотир вақте ки одам ай хизмат бармегарда, қинай ҷо меяда ки бо ӯ сару кор бигирад. Яъне ки ӯ қариб ки робот мешаванд. Амиқае ки хун доран организмшонда ва баданшон ай гӯшту устухона. Вақти ай армия бармегарданд, баъди ин қадар азобу шиканҷаву ин қадар паст задани шаъну шарафи худшон, вода қинай ҳаёти одира, ҳаёте ки дига одамо пеш мебаранд, қабул кардан ба худшон. Ва чӣ ба дар ин қадар қинӣ ягон кас намегрезад. Мегрезанд бардоро, ҳаракат мекунанд. Не ки қинай, риски вазмин дорад. Чара метавонанд бикшанд барои грехтан. И ватанфурӯшӣ вори ҳисоб мешавад. Ва агар ки накшантам, пажизнена мешунанд. Гарчанде ки ҳамин қадар қин боша, одамо мегрезанд. метавонанд грехтад. Президенти кишвар нағз намебина одамоеро ки мегрезанд, барои чӣ ки репутатсияи давлата паст мекуна. Вақте ки военниё одамеро мебинанд ки грехтестай, просто мепаронанд. Солҳои охир фақат количествои мегрехтагиё то чанди кам шидистай. Ай чӣ хотир? Ай хотири тарс. Тасаввур кунем шумо бардоро, вақте ки мегрезӣ, приждад намекунанд ки бес мепаронум ё ки хай ба қапанта, хай бачаҷон дига хай накун. Не, мепаронанд. Куҷо мегрезӣ? Не ки гарчанде ки рисковани боша, қинам боша ай Корея грехтан, ай соли 1953 то ҳозира ай 100 то 300,000 одам грехтагия. Куҷо мегрезанд? Хитой ё ин ки Россия? Фикр ақидатона бардоро дар комментария бинависен ва агар мавзӯъ дар бораи Северная Корея интересна боша, шумо дар комментария ишон бинависен ва видеои нав интизор шавем. Агар канал дастгирӣ кардан бихоҳен, видеоро куҷои дига ҳастен поделиться кунед. Ҳама дар хайр.